ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. имрӯз мурға дар духовка хостум пухтан қатъи сабзавот. баҳри шумо ба навор гирифтем дӯстони азиз. гӯшти мурға майда кардам, баъдан пиёзу болгарский, помидор, картошка ҳамаи ҳамёра гирифтуму духовкада дохтум. чӣ хеле ки гуфтам дар наворҳои гузашта кор мекунам. ай кор меём саросима чӣ кунам тез кунам гуфта ба ҳамин хел ҳамаша майда кардуму мариноват кардуму духовкада дохтум. дӯстони азиз, канали навай дастгирӣ кунед, подписаться кунед, лайк бимонед, поделиться кунед. ана мехоҳам дӯстони азиз, шумоам тайёр кунед баҳри фарзандо. иншааллоҳ ки писанд меояд. дӯстони азиз, азбас ки кор мекунам, фарзандо мактаб мераванд, фақат ҳамин бегаҳо омада ягон чи тайёр карда баъдан аз пайи корубори хона мешавам. чанд қае ки тонистум ҳамқа навор мекунам баҳри шумо дӯстон. ана ҳамин хали приправаҳоро медозам дар дроношу ба маззаи хушрӯ меояд. ана ҳамиха ҳамаша аралаш кардуму ҳамиха фалга печ кардум, духовкада мондум. инҷа творога гирифтуму хостум ки творожный запеканка кунам. баҳри шумо ба навор кардам. творогум 800 грамм зиёда. баъдан тухм, чӣ хеле ки дидестед, шакар, ана ҳамин хел кофта, ҳамаша якҷоя мекунем. агар блендер дошта боше, ман блендер надоштам, элакам боша, элак қатиам мешава, ман элак надоштам. ана ҳамин хел вилка қатӣ майда кардам. вилка қатӣ хай уқа хушрӯ намеояд, бояд ки ҳамаи ҳамиё ҳамин хел ранги каша шава. ини ман қартак омадааст, хай ба ҳар ҳол хушрӯ омадад. баъдан маъни каша медозем, чӣ хеле ки дидестед, маъни каша. ана ҳамин хел ҳамаша мекӯбем.
ხай دوستانی عزیز تا آخر نوار با ما بمانید انشاءالله که و شما پسند می آید. tamam.可是我的真路干忘事。